سرخط خبرها. صادر جابروف گفت بحث مرزی با تاجیکستان به زودی حل می شود. سفارت ایالات متحده آمریکا در دوشنبه دادن ویزا برای مهاجرت را آغاز می کند. سبب خودکشی عروس و داماد در وخش اعلان شد. پدر عروس شبهه دارد. درود بیننده های گرامی، امیدوارم خوبید و برنامه نویدی بامدادی را تماشا دارید. امروز سه‌شنبه 26 اپریل است. президенти қирғизистон Содир Жаборов дар суҳбат бо хабаргузории расмии он кишвар хабар гуфтааст, мушкили марзӣ бо Тоҷикистон ба зудӣ ҳал хоҳад шуд. ӯ афзуд ки раванди гуфтугӯҳои марзӣ бо Тоҷикистон қатъ нашудааст ва дар ҳоли ҳозир ҷонибҳо роҷеъ ба 600 километр ба созиш расиданд ва ҳамагӣ 300 километри дигар боқӣ мондааст. ҳангоми баргардонидани ин суҳбати президенти қирғизистон ба забони русӣ бо сабабҳои номаълум суханҳои ӯ дар бораи он ки мехоҳад мушкили марзиро ба зудӣ ҳал кунад ихтисор шуданд. Ҷабборов қаблан гуфта буд ки аз 972 километр марзи муштараки Тоҷикистону Қирғизистон 664 километри он мувофиқа шуда 308 километри дигар мондааст. бино ба охирин оморе ки аз ду тараф нашр шуд, Тоҷикистону Қирғизистон 519 километр марзи муштаракашонро мувофиқа карданд. мақомоти Тоҷикистон дар гузашта Қирғизистонро ба аҳдшиканӣ ва содиқ набудан ба санадҳои имзо шуда байни ду кишвар муттаҳам карданд. ду тараф ҳам дар моҷароҳо ву хунрезиҳо дар марз якдигарро гунаҳгор мекунанд. аз 4 октябри соли 2022 сафорати Амрико дар душанбе ба расмият даровардани раводидҳои муҳоҷирати Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро барои шаҳрвандон ва сокинони Тоҷикистон оғоз мекунад. дар ин бора сомонаи сафорати Амрико дар Тоҷикистон хабар дода навиштааст, дар давоми якум соли кор бо раводидҳои муҳоҷиратӣ мо қабули шумори зиёди аризадиҳандагон аз Тоҷикистон, аз ҷумла аъзоёни оилаҳои шаҳрвандон ва истиқоматкунандагони доимии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ғолибони лотареяи Green Card 2023-ро пешбинӣ мекунем. то октябри соли ҷорӣ раводидҳои муҳоҷиратии Амрико барои шаҳрвандон ва сокинони Тоҷикистон дар консулгарии генералии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар шаҳри Алматои Қазоқистон ба расмият дароварда мешавад. ғолибони лотареяи Green Card соли 2022 супоридани аризаҳои худро дар шаҳри Алмато то 30 сентябри соли 2022 идома медиҳанд. имсол аз барқарории муносибати дипломатии Амрико ва Тоҷикистон 30 сол пур мешавад ва таъкид шудааст ки роҳандозӣ намудани хизматрасониҳои марбут ба раводиди муҳоҷиратӣ дар Тоҷикистон ин пешравии назаррасест ки минбаъд ҳам равобити дуҷонибаро таҳким медиҳад. дар ҳоли ҳозир садҳо нафар аз зодагони Тоҷикистон дар Амрико кору зиндагӣ мекунанд. Рустам Набиев писари Раҳмон Набиев нахустин президенти ба таври умумии халқӣ интихобшудаи Тоҷикистон рӯзи 25 апрели имсол дар 53 солагӣ дар Хуҷанд даргузашт. Мунаввара Набиева хоҳари Рустам Набиев дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт, маросими дафни бародараш рӯзи 26 апрел баргузор хоҳад шуд. сабаби марги Рустам Набиев ҳанӯз маълум нест. ӯ солҳо бо хоҳараш бар сари манзили падарӣ баҳси додгоҳӣ доштанд. ахиран ба гуфтаи Мунаввара Набиева додгоҳ баҳсро ба фоидаи бародараш ҳал карда буд. Рустам Набиев писари дуюми Раҳмон Набиев аст. Рашид Набиев писари якуми ӯ соли 1997 дар 33 солагӣ ба таври мармӯз фафтид. Раҳмон Набиев дар давраи Иттиҳоди шӯравии собиқ солҳои зиёд раиси шӯрои вазирони ҷумҳурии Тоҷикистон буд. ӯ соли 1995 дар Хуҷанд дар шароити мармӯз аз ҷаҳон гузашт. додситони ноҳияи вахши вилояти Хатлон ба қароре омадааст ки марги домоду арӯс дар ин ноҳия худкушӣ аст ва идомаи тафтиши парвандаро қатъ кардааст. қарори мақомоти додситонӣ хонаводаи духтарро нигарон намудааст. рӯзи 27 март ҷасади Шарифбек Зиёефи 26 сола ва Гулҳавас Шоеваи 17 соларо ки 3 рӯз пеш издивоҷ карда буданд овехта пайдо карданд. ҳодиса дар маҳаллаи Якатути ноҳияи вахш рух додааст. додситонӣ марги ду ҷавони навхонадорро худкушӣ номид ва дар худкушӣ онҳо касеро гумонбар надонистааст. аз ин рӯ парванда дар ин робита боз нашудааст. мақомот гуфтанд ҷавон бемории равонӣ дошт, вале шарҳ надоданд ки чӣ тавр духтар кушта шуд. Маҳаммадзоир Шоев падари маҳрум Гулҳавас рӯзи 25 апрел дар суҳбат ба Радиои Озодӣ гуфт, бовар надорад духтараш даст ба худкушӣ зада бошад. ӯ таъкид намуд ки тафтиши марги духтараш ҳамаҷониба сурат нагирифтааст.
пештар дар беморхонаи бемориҳои рӯҳии вилояти хатлон ба радиои озодӣ гуфта буданд ки Шарифбеку Гулҳавас дар қайди беморхона нестанд. Хонаводаи Шарифбек Зиёев рӯзи 25 апрел ба тамосҳои ба такрори радиои озодӣ посух надоданд. Пайвандонашон қаблан ба худкушӣ будани ҳодиса таъкид мекарданд. Бархе ҳуқуқдонҳо мегӯянд мақомот чунин парвандаҳоро ҷиддӣ тафтиш намекунанд ва бо муҳри махфӣ худкушӣ задан онҳоро қатъ мекунанд. Президенти нави Туркманистон Сардор Бердимуҳаммедов 22 апрел қонуни нави авфи маҳбусон дар он кишварро имзо кард. Дар иттилоияи расмии мақомоти Туркманистон гуфта шуда ки ин қонун бахшида ба шаби қадр дар моҳи Рамазон имзо шудааст ва бар асоси он 514 маҳбус аз зиндон озод мешаванд. Мақомоти туркман гуфтанд маҳбусони озодшуда аз кардаи худ сахт пушаймон гаштанд. Бердимуҳаммедов дар ҷаласаи ҳукумат гуфтааст бо имзои қонуни авф ба шахсоне ки аз ҷинояти содир кардаашон сахт пушаймон шудаанд имкон медиҳем то гуноҳи худро бо меҳнати ҳалол ҷуброн кунанд ва дар рушди кишварамон фаъолона иштирок дошта бошанд. Туркманистон яке аз кишварҳои баста дар ҷаҳон ба шумор меравад ва созмонҳои мудофиаи ҳуқуқи инсон ин кишварро ҳамвора дар гузоришҳои худ барои нақси ҳуқуқи инсон интиқод кардаанд. Пандемияи COVID-19 мардуми зиёдеро аз кор ва тарзи зисти маъмулӣ маҳрум кард. Макс Миллер ҳам корашро аз даст дод, вале меҳру муҳаббаташ ба таърих ва пухту пас ӯро ба ситораи шинохтаи YouTube табдил дод. Ин гузоришро ҳамкорамон Шаҳлои Гулхоҷа тақдиматон мекунад. Макс Миллер дастурҳои бӯстонии таҳияи ғизоро омӯхта дар ошхонааш озмоиш мекунад. Яке аз ғизоҳои дӯстдоштаи Макс чӯҷаи бирёни форсӣ аст, ки он бо зираи сиёҳ зербонида мешавад. Ин ғизои маҳбуби империяи романӣ маъруф шуда буд. Дастури садафро Макс дар дастхатҳои бӯстонии давраи романӣ пайдо кардааст. баъд аз 5 дақиқа бубинед ки аксари садафҳо боз шаванд, баъд корро идома диҳед. Беш аз 1 миллион нафар ба канали Макс Миллер дар шабакаи YouTube бо номи Tasting History обуна шуданд. Акнун Макс аз ҳисоби бинандагони гузоришҳояш кӯмакпулии баъзе бинандагони саховатманд ва даромад аз реклама рӯз мегузаронад. дар оғози пандемия Макс кораш дар бахши тиҷорат ва рекламаи студияи Диснейро аз даст дод. вақти зиёд пайдо кардам, зеро шуғле надоштам. агар дастури пухтупазро пайдо кард, Макс ҳатман онро озмоиш мекунад. ин кабоби гӯсфанди бобул аст ки таърихи 4000 сола дошта таъми он ғайричашм дошт. шабеҳи борши анъанавии қавмҳои славянӣ будааст. хеле ҷолиб аст ки ғизоҳои бомаза дар давраи тӯлонӣ ҳифз мешаванд. Макс ғизоҳои бӯстонии юнони қадимро ҳам дӯст медорад. ана ин мелас зомос, шӯрбои спартанҳои юнон аст. пажӯҳиши таърих тавассути ғизо ба шуғли асосии Макс мубаддал шуд. ғизо ва таърих ҳамаш ҳамин. ман бюҷет барои таҳияи наварҳо надорам ва ошхонаам низ хеле хурд аст. ҳеҷ гумон надоштам ки касе ба ошхонаи ман таваҷҷӯҳ мекунад. вале бо ин ҳам имрӯз садҳо ҳазор нафар пажӯҳишҳои ошпазии Максро пайгирӣ доранд. бинандаҳои азиз, бахши якрӯзи таърихро ки муҳимтарин таҳаввулоти таърихии 26 апрелро фаро мегирад, ҳамкорам Хиромон Бақозода тақдим мекунад. 26 апрели соли 1986 дар чархаи чоруми нерӯгоҳи барқи атомии Чернобил садамае рух дод, ки он бузургтарин фалокат дар таърихи энержии ҳастаӣ дониста мешавад. дар қатори даҳҳо ҳазор ихтиёриёну наҷотбахшон беш аз 6000 шаҳрванди Тоҷикистон дар бартарафсозии оқибатҳои садама иштирок карда, бисёри онҳо бар асари бемориҳои гуногун ҷон доданд. ҳукумати Иттиҳоди шӯравӣ муддати зиёде ҳақиқати ин фалокатро пинҳон дошт. 26 апрели соли 2003 созишномаи миёни Тоҷикистон ва Русия ба иҷро даромад, ки пешгирӣ аз андозбандии дуҷониба ва фирор аз андозро пешбинӣ мекунад. ин санад дар доираи созишномаҳои фарогирӣ ҳамкориҳои миёни ду кишвар қабул шуд ва ба шаҳрвандони ду кишвар имкон дод, ки ба таври қонунӣ ва ошкор дар қаламрави ҳамдигар кору зиндагӣ кунанд. солҳои истиқлолият Русия макони асосии кору иқомати садҳо ҳазор шаҳрвандони Тоҷикистон гардид.
26 апрели соли 2020 абдуфаттоҳ ҳотамов донишманди кимиёдони тоҷик ва бунёдгузори литсеи хусусии ҳотам пв дар 69 солагӣ даргузашт. ҳотамов бо таъсиси низоми мактаби миёнае маъруф шуд, ки шогирдонаш тоҷикистонро дар сатҳи байналмилалӣ муаррифӣ мекунанд ва ба донишгоҳҳои хориҷӣ ба осонӣ пазируфта мешаванд. саҳми абдуфаттоҳ ҳотамов дар рушди соҳаи замонавиву пешрафтаи маорифи тоҷикро беҳамто вале айни замон ба таври сазовор қадрношуда меноманд. қурби рубли русӣ дар баробари пули миллии сомонӣ нисбати рӯзи гузашта бетағйир боқӣ мондааст. Субҳи имрӯз дар бонкҳои тиҷоратии Тоҷикистон 1000 рубли русиро аз 153 то 155 сомонӣ иваз мекунанд. қурби $100 амрикоӣ нисбати ҳафтаи гузашта ками поин рафта баробари 1220 то 1245 сомонӣ аст. Аммо қурби расмии муқаррар кардаи Бонки миллӣ барои имрӯз 26 апрел каме фарқ дорад. бинандаҳои азиз, шумо навиди бомдодиро тамошо кардед. рӯзи хуб дошта бошед ва то суҳбати дигар хайр.